ассалому алайкум катбонони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. ин шом тарзи таҳияи кабоби токӣ ва ё дулмаи барги токро пешниҳод мекунам. умедворам писандатон меояд. ташаккур ки бо ман ҳастед ва то видеои дигар, дастури таомҳои дигар. худованд нигаҳбони мову шумо. ташаккури зиёд. барги токро 10 дақиқа дар оби ҷӯшомада тар мекунем. ҳатман баргҳои ҷавонро бигиред. баъдан 1 пиёла биринҷро меҷӯшонем ва бо 500 грамм гӯшти чарх карда, 1 дона пиёз, намаку адвияҳо, каме равғани растанӣ хуб омехта карда то омода шудани баргҳо рӯяшро мепӯшем. акнун дулмоҳоро мепечонем ва баъди печонидани дулмоҳо онҳоро дар дег мечинем ва дар вақте ки дар дег мегузорем бояд гирду ба гирд бигузорем, ҳамин гуна ки ҷои холигӣ намонад, то ки дар вақти ҷӯшидан дулмоҳо кушода нашавад. ин ҳатмӣ ҳаст. хуб дулмоҳо омода шуданд. ба дег дар зери дег 2-3 барг мегузорем, барги ток, ва қабат ба қабат дулмоҳоро мечинем. баъдан аз рӯяш 2 барги дигар мегузорем, 1 қошуқча намак, об ба миқдоре ки дулмоҳоро пӯшонад ва 2-3 қошуқ равғани растанӣ ва бо лаълича фишор медиҳем. сарпӯшашро пӯшонида 40 дақиқа дар ҳарорати паст меҷӯшонем.